мақсад ин барнома аз ғуломии зеҳнӣ баровардани халқи мо, аз ғуломии молиявӣ баровардани халқи мо. одаме ки худаш ба боварӣ надорад, дилшикаста аст, вай ғулом аст, ғуломи ин зиндагӣ аст. мо мехоҳем ки шумо соҳиби зиндагии худ шавед. халқи мо бояд амина фаҳмад ки соҳиби шахсияти худ будан, соҳиби зиндагии худ будан ин дар дасти шумо ҳаст, дар дасти ягон кас дигар нест. ин беҳад зарур бояд ки ҳар як одам фаҳмад ки вай худаш тақдири заминии худаш ба восита шудан метавонад. сабабгори дигаргунии сифати зиндагии имрӯзаи худаш шудан метавонад. ин фикр хато аст ки агар ки мо шинем фақат гӯем ки худо надод намешавад. ин фикри тамоман хато аст. мо бояд ин фикра пайравӣ накунем. мо бояд ҳамон фикра пайравӣ кунем ки ҷамъияти мо бузургӣ месозад, мо ба як умеди нек метиҳад, як хурсанд мо мекунад, хушбахт мо мекунад. дур шавед ҳамон одаме ки шумо дилшикаста мекунад. медонед кадом одам хатарноктарин одам аст дар ҳаёти шумо? ҳамон одаме ки боварии шумо худатон ба кам мекунад. ҳамон одам дур шавед. вай зарараш серавно мераса шумо ба. вай орзуи шумо медузад, умеди шумо мешиканад, решакам мекунад, хушбахтии шумо гум мекунад, бой метиҳед. касе ки шумо ба шубҳа саратон ба ҷо мекунад, дилатон ба гумон ҷо мекунад, нисбати фарзандатон, нисбати оилатон, нисбати бародаратон гумон ҷо мекунад, дур шавед ин одамо. кадом одамое ки танқид мекунад шумоя, танқид мекунад ин миллата, танқид мекунад ин давлата, танқид мекунад додару хоҳари шумо, дур шавед ин одамо. чӣ ба вай одамо шумо ба ягон вақт фоида намебиёрад. фоида намебиёрад. ин беҳад зарур. мо як гурӯҳ бародарон мехоҳем додарамонро аз қишлоқ ба шаҳр оварда дар литсей ё гимназияи хусусӣ диҳем, аммо розигии кӯдак нест. мо тасмим гирифта ин кӯдакро бо лоиҳаи шумо овардем. тавсияи шумо дар ин бобат чӣ тавсия медиҳед? ако кӯдак вай намедонад ки чӣ вай ба лозим аст ё не. ман ҳамин падари ҳамин кас агар компютер намехаридан, ина мепурсидан, ин медонист ки вай ба компютер лозим аст ё не? шумо ина гӯш накунед. вай розе ҳаст, розе нест, овардан гиред. як маҳи аввал намефорад, баъд мефорад. ки ба шаҳр нафоридааст, не ки вай кӯдак дия. аз қишлоқ шаҳр, қишлоқ беҳтар. ҳамон ёр рафиқашу ҷураҳош ҳаст, вай ба аввал ба рӯҳонан психологически қинай. рӯҳонан инҷа ба шаҳр вай метарсад, ину бачаҳои шаҳр пешрафта, бачаҳои шаҳр сал активни. вай аввал ба назараш ба қим метобад. шумо оварда монед хонад, так что оварда хонондан гиред. оё чӣ ба ки додарон тезтар пеш мерад, муҳиташ дига мешавад, фаҳмишаш дига мешавад. ин беҳад зарур. вақте ки ман фарзандҳомо бурдам малайзия, ҳамин ваё англисӣ нағз намедонистанд, хондан, вай австралийски мактаба мехонда. ана биём ага ҳамин хел ҳамин духтарчам зиқай як моҳи декабр ба биём, вай уже рӯҳан дилшикаста шудаги. вай инҷо ба биро лидер буд, унҷо рафта мактаби русӣ хондаги, унҷо рафт, инҷо ба лидер буд, унҷо баравад ага тамоман як рӯҳафтодӣ, дилшикастӣ. чим чӣ хел ки биём чӣ ба ту ин хел фарқ пурсам ага, чӣ ба ки инҷо ба отличник авосун равад ага вай мегӯд ман ранги карру гунг шудаги, намефаҳмам чӣ мегӯн. ба ман тақдири худам нақл кардам. гуфтам фарзандам, агар ки ту ҳозир ҳамина қабул надорӣ, агар ки ҳозир ҳамина аз сарат намегурзонӣ, ин зиндагӣ ба тамоми умр ту як мушкил мебиёрад. ман мисол овардам, чӣ хел ман рафтам Москва хондан, забона намедонистам, маҷбур шиста худам маҷбур карда гӯш мекардам. не ки ҳамин чиз сабаб шуд ки тақдири ман дига шуд, ҳаёти ман дига. аста аста ҳамин психологически барьера аз сари вай ман дур кардам. ки ҳамин ҷиба муаллимо ҳастанд, ҳамин ҷиба фан аст, любой фанна омӯхта мешавад. фақат чӣ 1 соат 2 соат ту зиёдтар вақт ҷудо кун, ним соли аввал ба ё баъд аз 1 сол пас ту ҳамоно барӣ мешӣ. нимсолаи дуюм аз мактаб ман ба навистан раҳматнома барои падару модар ки ҳамин математика ба мактаб ба вес мактаб ба сета бача сета талаба ҷои якум якташ духтарчи ман ҳамон ҷо навистам ба директори мактаб ройка ки вы должны гордиться что у вас такой ребёнок. барои ҳама қадар ин беҳад зарур. вай додари шумо аввал метарсад шаҳр ба омадан, шумо оварда мондан гиред, тез ёд мегирад. салому алайкум устоди азиз, ман мехоҳам як дукони сартарошхона кушоям.
дар аввал роҳҳои кушоданашро онро мефаҳмондед. Рафта ҳамон дукон ба ақаллан 6 моҳ кор кунед. Кушодани дукон ақаллан рафта, агар шумо сартарош набошед, администратор шуда кор кунед. Шумо рафти кори ҳава донистанатон дар кор. Кушодан осон ва я пеш ба бурдан қиин. фаҳмидед? Ман ҳозир ман дастам ҳамин хел бардоштам метавонам ки мебардорам. Не ки 2 соат 3 соат даста ҳам ту доштан қиин кохе. Бизнеса кушодан ҳамин хел осон кушодан. Не ки аввай даромад гирифтан ва я пешба бурдан соло мегузарад ва успеҳ кардан дар кор. Барои ҳамон шумо ақаллан 6 моҳ 7 моҳ 1 сол рафта кор кунед, баъд кушоед ва беҳтару хубтар. Чиба ки кушоеду пули ҳами камутун пуле ки ҷамъ кардага нест шад чи дар кор. Шумо аввал таҷриба ба кор кунед, ҳамон бизнеса пеш бурдана ёд гиред, команда сохтана ёд гиред, ҳамон парикмахерое ки мебиёред, сартарошое ки мебиёред ва ё таи дасти шумо ба кор кардан тод монда наравад. оё инсон ба хондан ва омӯхтан метавонад шахсе сарватманд ва муваффақ шавад? Бале. ҳамин ман меҳнати тренингу меҳнати китоб ҳастам. ҳамин натиҷаҳое ки ман дар дастам ҳаст, на падарам ёрдам кардааст, на тағом ёрдам кардааст, на амакам, на ягон кас. вақте ки китобе ва менавистам роҳҳои сарватманд шудан дар Тоҷикистон, нигоҳ кунед, маркетинг урзондам. ҳамин чойхонаи нафт шуда истода буд, нафт тамом шудасу кор ба даромад аст. ман кохи наврӯз ҳамонҷо абед ба рафтаму ҳамин мардума бисёр мардума омадам гуфтам ки номи ҳамин китоб роҳҳои сарватманд шудан дар Тоҷикистон. фикри шумо қати то кадом дараҷа ҳамин реални ҳай. ман хостам номи китоб аниқ кунам. чӣ номонам? 90% ҳаваи мана гуфтанд ки ақлӣ не. гуфтам чӣ ба? гуфт ки Тоҷикистон ба сарватманд шудан амакат набошад, тағод набошад, намешад. ҳамине ки ҳамуно гуфтанд, гуфтам стоп, значит точку попал. Чиба ки 20% ин мардум ақаллан ҳамон китобо мехарад, мехонад ки доказат кунад ки это неправда. кадом вақт ба шумо маркетинг ба бурд мекунед? ё ки аз 40-50% ё 60% тарафдор бошад, ё ки 60% 70% совсем не может быть, нет, ва доказат кунад шумо ба. Стоп. Самое главное, вы задели его эмоция. Значит, вай кор брафт. хотиратон боша, ҳар боре ки ман мегуфтам ки Тоҷикистон миллионер шудан мешавад, кор кунед, сарватманд мешавад, як қисми мардумо вау мешавад, гуфта ҳаракат карда, хондана сар кард, як қисми одамо мана пурра критика сар кард. Чуба? Значит, задели его, это круто, это нормально. Значит, он вай мехоҳаду не ки наёриста истодааст, ҳамо қолабе шикастан дар кор. Значит, вай мехоҳад, вай орзу дорад, вай талош дорад, не ки тарсида истодааст, ягон чи вай дошта истодааст. Мо мегӯем ё ки неуверенность в себе, ё ки недоверие будущему, бовари оянда ба нест, як чи вай дошта истодааст. вазифаи ман ҳавай шикастан. вазифаи ман ин не ки шумо мана таъриф кунед, вазифаи ман натиҷа, результат бошад. вай мана пускай ненавидед меня, зато крутой результат. барои ман ин заруртар. ҳамин хел кардам як чанда миллионерро тарбия кардан тоистам коха. чӣ тавр самти бизнесро интихоб кунам ки дар оянда муваффақ шавам? ҳамон самти интихоб кунед ки ҳамон соҳа ба ҳар боре ки шумо фикр мекунед даронатон алов дошта бошад. ҳамон соҳа шумо ба медонед чи меҳр дошта бошад. ҳамон соҳа шумо тайёр бошед ки баъзан ҳамин давлени конкурентҳо, давлени мисол инфляция, давление ки шумо саратон ба мебиёд, камбудиҳои бизнес, ҳавая видержит кардан тоед. чиба ки ягон кор осон намешад. ҳозир шумо бизнеса сар кардед, албатта камбудиҳош аст. шумо сраза дилшикаста нашеду, дилхаста нашед. барои ҳамон роҳ интихоб кунед ки ҳаваи ҳаёти шумо ба як мазмун тиҳад. чиба ман образование кор кардам, чиба ки мазмун метиҳад ҳаёти ман. ман ин чашмаи умед, чиба ман ин корро мекунам? ин чизҳо як хушбахт мекунанд мана. вақте ки ман мебинам ки шумо баҳра мегиред, як кас результат мегирад, баъд як кас мегӯяд ки устоз ман ба ёрдам кард, барака бед. ҳамин рӯз пеши вай ҷавоно ба баромад карда, буромага як бача қабатам ба омад, то мошина рафт, қабатам гуфт ки устоз ман китоби далгитаи на глаза хондам, а қарз буромадам, ҳамин китоб ман ба беҳад таъсири сахт кард, фикрнама дига кард. ман ҳама қас шумо миннатдор ки просто хостам миннатдорӣ кунам. ҳамти дар авози ҳамон бача дар гӯшам ҳис кардам ки сухани дилаш буромаданасту, қариб ки чашмош ба об пайдо шуд. ман медонам ки одам қарз ба кафти чӣ ҳол дорад,
چقدر خار میشد، چقدر محتاجی میکشد، چقدر عذاب میکشد. وقتی که شما قرضدار شدید همه نسبت شما فکری بد دارد، همه شما دولینی میکند، خیشم باشد یا رفیقتون از شما دور میگریزد که قرض نپرسد. باور کنید نه، شما خودتون یک طاقه، یک آدم بروشن حساب میکنید، یک بروسن از جمعیت دور حس میکنید. خودتون به همین خیل اوورنس گم میشد که برای ما در آواز همون بچه همین خیل همین مهر حس کردم که باور کنید این همین چیزو مضمون حیات های. وقتی که یک کس به خدمت میکنید و برکه یاب میگوید زندگیش دیگه میشه. امروز یک شاگردم اومده گفتن که همین 10 روزه که حج بودم هر روز درباره شما دعا کردم. گفتم چی با؟ گفتن که باور کنید نه، گفتن که شما یک کاری کرده استاد که این تقدیر میلیون آدم دیگه کردن. ما هر روز حج دعا میکنم خداوند همین استاد من سلامتی، استاد من دستگیری کن. من باور کنید این وقتی که شما یک کس از صدق دل دعا میکند و چی میگن؟ همین قزاق‌های قرغیزها یک گپ دارن. قزاق‌های قرغیز من گفتن نمیتونم و میگن که باران علف میسبزد، از دعای مردم انسان میسبزد. همه خیلی نه؟ از دعای مردم انسان این گپ ببینید، بزرگی گپ ببینید، از دعای خلق انسان میسبزد. برای ما خدا میشود که نیکوکار باشید بهتر کو.